агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 26 июл хабар дод ки тафтиши пешакии парвандаи ҷиноятии аскар раҳимзода собиқ муҳандиси заминсози ҷамоати ватани ноҳияи фархоро анҷом дода дар пайи тасдиқи фикри айбдоркунанда ин парвандаро ба додгоҳ супоридааст. аскар раҳимзода бар асоси банди а қисми сеюми моддаи 247 кодекси ҷиноятии тоҷикистон ба қаллобӣ ба маблағи бузург айбдор мешавад ва ба ӯ бар асоси ин банди қонун ҷарима ба маблағи бузург ва ё аз 5 то 8 соли зиндон таҳдид мекунад. маркази матбуоти агентии мубориза бо коррупсия дар шарҳи ин парванда гуфт раҳимзода аскар зоҳирҷон дар вазифаи сармутахассиси ҷамоати деҳоти ватании ноҳияи фархор кор карда истода дар давраи фаъолияти корияш қасдан бо мақсади ғаразнок ва бо истифодаи ваколати мансабӣ ба боварии шаҳрванд а даромада барои ҷудо карда додани қитъаи замини назди авлигӣ дар ду ҳолат ҷамъ ба маблағи 7000 сомонӣ гирифта тасарруф намуда ба манфиати номбурда ягон амали муайянро иҷро накардааст. фурӯши қитъаи замин барои сохтани хонаи истиқоматӣ ва ё иншооти тиҷоратӣ дар тоҷикистон ба яке аз риштаҳои аз ҳама фасодзада табдил ёфтааст. достони кӯли тоҷикистон 2 ҳафта пеш гуфт танҳо дар нимаи аввали соли 2021 мақомоти ҳифзи ҳуқуқ 8928 гектар қитъаи замини ғайриқонунӣ тақсимшударо ба ҳолати аввалаш баргардониданд. раиси кумитаи давлатии идораи замин ва геодезияи тоҷикистон ориф хоҷазода рӯзи 21 июл дар нишасти хабарияш эътироф кард ки замин имрӯз мавзӯи баҳси рақами 1 шудааст. мо кормандони беинсофро аз кор меронем ва ҷазо метиҳем. аз тарафи дигар кадрҳои бовиҷдон ва саводнок намерасад.